Ассалом духтарако созед назен саломатиё хубай боз ҳам пеши апай Мадина омадагием духтаро нигоҳ кунен ҳам қабори новинка овардиян ина диден паплинакои 3D духтагӣ тайёр инам хали киртаакошон ҳамашона аксия кардаган марҳамат ина касседа дар корай метавонен дархост кунен дарава как доставкатон мекунанд грандиозна аксия рафтистай бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза байни 7-8 меша духтаро 9 қатор марҳамат иҷада инчунин ина хел 50 сомонаям ҳастай диден қаторак ҳамаш 50 сомай бо ман нишон метам дар рафти навор ҳатман биёен иқайё хушруванд духтарако нигоҳ кунен ҳам қафасонанд киртапочои инам хел Марьям Гулак бисёре пурсида буданд ина беҳад фасоноша апаи Мадина овардагиай доингана доинган киртапочаи фасони духтагӣ доинг ҳозир ҳама варадникдор мепурсаку 8 расветкаи фасон омадагиай нархаш 150 сомонай духтаро бо касе ки оптовӣ мегира арзон мешава оптовиш ина марама духтаро беҳтарин варианто размерашон чӣ хел боша ай 48 то 54 размер ҳастай духтаро бинен ишаиш дахушру 150 сомонай оптовиш бо арзон мешава бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза 9 қатор ҷои апаи Мадина ира бинен духтарако аксияи грандиозни рафтестай анамхе киртои фасонда дар ҷои апаи Мадина нигоҳ кунен инам ино ҳамаш қиматӣ буданд даётон бошад 280 кам набуданд ҳозир бошад 180 сомон 150 сомон кардагиан духтаро моделакора бинен чихел фасона чанд намуд доранд ҳамаш оригиналояй бо биёнай пеш бинен 150 сомони размерош ҳаст духтаро баъд инчунин анаи намуд бамбукош аст иёрам бинен чихел хушрӯ иноша боша 130 сомон кардагиан ина марама духтаро бо кадомеша ки мегирен ку оптовиш бо арзонай бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза 9 қатор ҷои апаи Мадина духтаро успед кунен ки тамом нашава ира бинен духтарако куртапочои фасони 3D бисёриё 3D мепурсанд материалшам ина киртои тайёршам марҳамат ҳама намудаш омадай я намуд хушрӯчаян духтагӣ тайёр куртапоча 100 сомон успед кунен духтаро нигоҳ кунен ишаиш да фасон ҳамаи ҳамин новинко дар ҷои апаи Мадина омадагиай марҳамат касседа дар корай интихоб кунен ку дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен ина ҳам 3Dш ҳастай киртапоча 100 сомон ва ҳаминам хе дубайскиёшам ҳастай дубайски паплинако иёшам ҳамаш 100 сомонӣ бозори корвон тарафи тилобозор марҳамат байни 7-8 дарвоза 9 қатор ҷои апаи Мадина ина миноям ҳамаш киртапоча 100 сомониай размерашон чӣ хелай апа ай 46 ба фикрам то 52 то 54 ай 46 то 54 ай 46 то 52 размер астай подростковидам дуруст мегира марҳамат кадомеша мегирен духтаро беҳад аксияи хуб кати метавонед харидорӣ кунед 100 сомон а ина ёш чӣ ишам 100 сомон ана иношам бинен чихел фасончая духтарако 100 сомоне ҳамагӣ марҳамат успед кунен бо нархи дастрас аз ҷои апаи Мадина харидорӣ кунен инчунин духтаро қисми болора бинен да инаи гилои вай чандай ипек иёям 100 сомона ва ҳами боло ҳама 100 сомия тамошо бино нигоҳ кунен инами қисми болора бинен чизе ҳастай ку ино бо кардиганои дутарафаянд шифонакои фасон иёям 100 сомон шудагиай 250 кам набуданд ирам 100 сомон кардагиай апаи Мадина хулас ҳамаи чи аксия шудагиай ҳамаи чи арзон шудагиай успед кунен дер накунен байни 7-8 дарвозаи тилобозор 9 қатор ҷои апаи Мадина ира биненам хушрӯванам двойко духтарако нигоҳ куненда моделакои беҳад фасонаш мондагиай аз ҳисобе ки кам мондай марҳамат апаи Мадина инора 130 сомон кардагиай ина духтаро интихоб кунен дарава как доставкатон мекунанд 250 сомон буд бо аксия кати 180 сомон шид ҳозир бошад кам ки монд 130 сомон кардагианд духтаро кадомеша мегирен 130 сомон ай боло будагиё киртои чанд пулай ино 100 сомон манай киртои мурамра диден духтаро 100 сомонай марҳамат касседа дар корай ҳатман ина паплинои болошам 100 сомонай ҳатман ҷои апаи Мадина биёен
бозори Корвондаян тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза 9-ум қатор рақамошон ҳаст. барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. бинед духтарако куртапочои фасони хушрӯ 50 сомон. ина марамат гилои навинкаш омадай бисёриё пурсида буданд. размерош ҳамаш ҳаст ва хушхабарш медонен чи духтаро ино ҳамагӣ 50 сомонана донада 50 сомонанд. бо касе ки барои савдо мегираку ино боз ҳам арзонтар мешаванд. марамат духтаро биёен ҷои апаи Мадина бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза 9-ум қатор як боракак иёра бинен чихе бисёрай духтарако инами ҳамаи гилош ҳастай. агар ки наворда хушрӯ надида бошед ман рақамҳои апаи Мадинара мондагим рӯи экранда бинависен шуна хичон шумода доставка мекунанд расмоша мепартоянд. ина интихоб хеле зиёдай размеро ҳамаш ҳастай духтаро бовар кунен ишаишта хушрӯа ишаишта хушрӯ чӣ тавре ки гуфтум тамошобинони азиз обтови и бо арзонай. ина марамат и шанса айдаст натиен ҳатман пеши апаи Мадина омада харидорӣ кунен. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза 9-ум қатор. марҳамат биёен духтаро.